салом алейкум хоҳару бародарони гиромӣ, боз омадем то дарса давом диҳем ва хотираи флешкаро пур кунем. Тайёр ҳастем? Омодаем? Рафтем. Хамиртуруш будааст. Дрош. Ба англисӣ yeast. Yeast. Такрор мекунем дӯстои азиз. Yeast. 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 Макарон. Pasta. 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 Такрор мекунем дӯстои хубам. Pasta. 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 Гречка. Buckwheat. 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 Такрор мекунем. Buckwheat. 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 Экрана нигоҳ мекунем, бародарои хубам. Орд. Flour. Flour. Такрор мекунем. Flour. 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 Non. Bread. Bread. Такрор мекунем дӯстои хубам. Bread. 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 бародаро, дафтару ручкае мегирем, навиштана фаромӯш намекунем. Такрор мекунем, такрор мекунем, такрор мекунем. Як вақте дидем ки аллакай хеле калимаҳои забони англисиро омӯхтем ва баъдан барои шумо суҳбат кардан бо забони англисӣ осон хоҳад шуд. моро ҳамроҳӣ кунед. худо нигаҳбон. ҳамеша бошед ки бошед.